бародарон ва хоҳароне ки дар тӯли ҳамин қадар сол, яъне то соли 2025 ягон бор депорт хӯрдагӣ ҳастен ё ин ки вестон маҳкам шидагӣ аст ва ё ному насабтонро алиш кардагӣ ҳастен, фарқ надорад солҳои нав бошад ё ки солҳои кӯҳна, фарқаш нест. ҳамин навор махсус барои шумо аст. То охир тамошо кунед, ҳамаша барои шумо мефаҳмонам ва инчунин дар давоми навор нархи навои билетҳоро барои шумо гап мезанам. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ, умедворам ки ҳамагӣ сиҳат ва саломат ҳастед. дӯстон азиз, пеш аз оне ки навори асосиро сар кунем, як хоҳиши бародарона аз шумо мекунам. лутфан дар канал обуна шавед ва дастгирӣ кунед, чунки аз соли 2023 инҷони ман кор мекунам, дар ҳамин канал гап мезанам, наворо мекунам барои шумо ва дар тӯли ҳамин 3 сол бовар мекунед 20 000 подписчик шидагӣ нестай. вале баъзе наворҳои моро ҳатто 100-120 000 просмотрам гирифтагӣ ҳастанд. Тамошо мекунам бародару хоҳаро, вале без подпискаи канали мо ягон канали бераҳа, ягон канали ғайриқонунӣ нестай ки шумо ягон чӣ битарсен. алҳамдулилла, мо мерем майрапор ягон навор мекунем, барои шумо нишон метиҳем, ягон хабаре мешавад дар бораи ягон қонунҳои нав, ягон чӣ барои шумо гап мезанем бародаро. барои ҳамин обуна шавед, дастгирӣ кунед, комментариё нависен ки то як илҳоме барои мо бишава. чунки ман аз ҳамин YouTube ягон копек намегирам. Ман ҳатто монетизатсияи ҳамин чиза гирён кардагӣ нестам, то ки ҳар гуна рекламаҳо нашавад ва шумо ҳамин видеои маро бе реклама тамошо кунед. ва ҳамин хотир ҳад якал шумо обуна шавед, кам-кам дастгирӣ кунед ки то як илҳоми мо бо пайдо шавад. хуб, навор дароз нашавад, гапа сар мекунем навори асосиро. хуб, дӯстони азиз, гуфтем ки касое ки ягон бор депорт шидагӣ аст ё ки ному насаб алиш кардагӣ аст ё везаш маҳкам шидагӣ астай, барои чӣ гап ма гуфтам? вақте ки шумо депорт ё ки вез маҳкам шидагӣ боша ё ки ном насаб алиш шидагӣ боша, кӯҳна ҳам боша, ҳозир аз аэропортҳои Москва ҳамхелиҳоро баъзеҳоша уже гардондестанд. як хештабори хидмон ҳамиша омад, душанбе Жуковский парвоз кардан омадан, яъне ки 23 бегони душанбе парвоз кардан, шаб инҷа расидан, 24 обратно гардонданшон. ба чӣ хотир? Ба хотири гуфтан 4-5 сол пеш ному насаб алиш кардагӣ будӣ, ба паспорт ғайриқонунӣ, ба паспорти нав короче омада расида, кор кардагӣ, рафтагӣ. баъди вай паспорти дуюмаш ба паспорти худаш бо омада 2-3 соли охир бо патент карда, кор карда гаштагӣ аст. вале гуфтан фарқ надорад, то як бор ному насаб таълиш кардагӣ ҳастӣ, ҳамин чиз сабаб шуда абрана депорт кардан, Тоҷикистон равон кардан. ва бо ҳамроҳш як бародари дигар будааст ки Умарҷон, мемонӣ ман навор кунам бачаҷон? Чарақпарақ тай, овози мада баландай. хуб, баъд як бародари дигар будааст ки гуфтем везаш 3 сола маҳкам будааст, на везаш эла шидааст, ки ба Жуковский омадааст ки бо Жуковский гуфтанш то везат маҳкам буд, на ҳуш омадӣ, бо абрана хулоси шан депорт кардан гардондан. дар байнашон дигар бародарам хеле проблемаҳо хат бисёр будааст. аки ди ташаки то што мада гуфтан, то што фаҳмидам, ҳамон чиза ман барои шумо расондестам. мақсади ман чи ай? касое ки депорт шидагӣ ҳастен, уже депортон ҳуй шидагӣ аст ё ки везтон маҳкам буд, ҳуй шидагӣ аст, кӯшиш кунед ки ба дигар шаҳрҳо биёед. шояд инҷа ҳастанд бародарое ки ҳамхелӣ мушкилӣ доштанд, вале гузашта омадан соҳ саломат. не ки баъзе рӯзҳо ҳамхелӣ вақте ки бояд бигардонанд, ягон гуфти гапо результат нишон битиҳанд, ҳичи минус ки намеёванд, баъд ҳамхелӣ одаморо ҷидо мекунанд, айбаншоно мегардонанд, роҳӣ мекунанд. ба ҳамин хотир Самара, Казан, Новосибир ин шаҳрҳое ҳастанд ки тинчтар ҳастанд. ҳамхелӣ бародаро бошанд, ҳамхелӣ хоҳаро бошанд, кӯшиш кунед ҳамон шаҳрҳо хати равед, ин хеле хубтар мешавад. хуб, дигар гуфтем бародари азиз, нарх навои билетҳоро барои шумо гап мезанам. хуб, Дамадед клуб дар моҳи апрел 11.5 12.5 ҳазор, 11.5 то 12.5 и 13 000 рубл моҳи апрел ҳастай. шояд баъзе рӯзҳо шояд ки бо ягон сум бахамба, вале ҳозирашта ҳамин рӯзда ҳамин хел нархҳо то охири апрела нишон додагӣ аст. хуб, Жуковский душанбе бошад бародаро 12-12.5 ҳазор рубл аст. Вунука душанбе бошад дам ҳамин хел 12-13 000 рубл дар моҳи апрел. Дамадед душанбе ҳам бошад 13-14 000 рубл дар моҳи апрел. ва Жуковский хуҷам бошад мутаассифона 20-21 000 рубл шидеста дар моҳи апрел. ва бисёр бародаро дар WhatsApp ва дар Telegram моҳои май, июн, июл ҳатто то августам прасидестанд. бисёри баъд прасиданд. Ман дар Telegram иҷа адреси Telegram-ро мебонам ва дар якум комментари силкаша закрепид мекунам. бодроин обуна шавед бародаро. ман дар Telegram як нархҳои билетҳоро ҳар рӯза мусбит накунем, як рӯз пас нархҳои билетҳоро списка карда мегузорам. оле шавад иҷа монтаж кардан мемонам. нархҳои билетҳоро мегузорам. шумо метавонед ки нархҳои билетҳо хабардор шавед. аз сабабе ки нархҳо хеле моҳи июн, июл қимат ҳаст, ба ҳамин хотир ман дар Telegram нагузоштаам. вале ба хоҳиши бародаро ки бисёри баъд прасидан моҳи мая, ман моҳи мая
аз 1 то 31 ҳамаша нархоша тайёр карда ҳамин рӯз гузоштам. Домодед Кулоб, Шереметова Бохтар, Вунукова Душанбе, Домодед Душанбе, Жуковский Душанбе, Жуковский Хуҷанд, Домодед Хуҷанд ҳамагиша куллан 1 то 31 мая ҳамаша нархоша гузоштагӣ ҳастам. Бидурен дар Telegram обуна шавен ва баъзе хабарҳо ҳам мешавад ки дар инҷа ман усбеда мекунам дар YouTube, дар ҳамун Telegram мегузорам. ҳатман дуруин бародаро обуна шавен. Як бор дига мегӯм, аз шумо дастгирӣ, аз мо пешравӣ ҳаракат мекунем ки бо мо ҳам ягон хабарҳои ҳам хеле нав-нав, ягон хабарҳое ки барои шумо хеле муҳим аст, барои шумо бирасонем. Як бор дига ҳатман агар обуна шудагӣ набошем бародаро, обуна шавен. Алло нигаҳдортон.